салом бинандагони хабартиҷӣ, ман Набиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш намекунем ва ба канал обуна мешавем. рӯзи 15 июл таҳти раёсати раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ иҷлосияи 19-уми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати панҷум доир гардид. бино ба иттилои Амид Ховар зимни таҳлилу баррасии масъалаи якуми рӯзномаи иҷлосияи раиси шаҳр Рустами Эмомалӣ таваҷҷӯҳи масъулин, вакилони халқ ва сохторҳои марбутаро ба иҷрои босифати барномаҳо, нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар самти сиёсати давлатии ҷавонон қалб намуд. раиси шаҳр аз амалҳои номатлуб байни ноболиғону ҷавонон, ҷудошавии оилаҳои ҷавон изҳори нигаронӣ намуда ба масъулиян дастуру супориш дод, ки баҳри ислоҳи камбудиҳои зикршуда табдилҳои зарурӣ андешанд. Омадааст дар хабарномаи мо. Ҳамчунин онҳо вазифадор гардиданд, ки баҳри тарғиби фарҳанги миллӣ, баланд бардоштани сатҳи маърифату ҳуқуқи ҷавонон фаъолиятро пурзур намуда бо мақсади тақвияти ҳисси ватандӯстии ҷавонон ва ихтиёран ҷалб намудани онҳо ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон. Инчунин оид ба пешгирии бемориҳои сироятӣ, дуруст ба роҳ мондани фаъолияти беморхонаҳо ва назорати истифодаи дурустӣ, майдончаҳои варзишӣ, тозабунёд, табдилҳои муассир андешанд. дӯстони азиз, ин буд видеои мо. бақи маъқул шуда бошад, албатта лайк монед ва обуна шуданро аз ёд набароред. ва сатҳи вазинаш ин аст, ки ба комментария нависед шумо чӣ фикр доред. Оя ҳамин тавр аст ё ин кор нодуруст аст? Барои чӣ ҷавонон ҷудо мешаванд?